Assalomu alaykum mardum, ma Paris az New York. Ana qadam ба қадам ба хости Худованд ҳар як амале ки мо пеш гирифтастем ҷомаи амал пӯшидест. Туғри бошад. Аввалаш ки агар медонен чанд сол боз як ширкати тоҷикон ва тоҷик американ диаспора буд дар Амрико, ҳамун мо муроҷиат кардем ки ҳамун ширката муддатиам оз переговоромон рафтестай. Агар иншолло мо договоромона бандем ҳамун ширкати ҳамун ассотсиатсия агар муддатиам, мо насиб боша ҳамун ассотсиатсия мегирем. 3 аъзои гурӯҳ дорем ва ҳамун ассотсиатсия 3 равия дорад. Якум равияш ин мактаб кушодани як курси англисӣ барои муҳоҷирон, на фақат барои мардо ва барои занҳо низ мешавад курсҳо. Ина мо планша хеле кашида будем, камтар маблағ кам ки буд. Ози аз ҳисобе ки мо кор кардистем ширкатмон парикмахерский ки кор карда кам алҳамдулилла худо хоҳад маблағҳо омадиста. Боз як чанд бародарое ки мехоҳанд ки саҳми хчона расонанд метавонанд дар оянда ман контактҳои мемонам ҳамҷа пул мегзаронем. Ҳамаи ҳамин чизо кушод мешавад. Чанд қа пул омад, чӣ омад, мумкин ки ҳафтабай ё ки 2 ҳафтабай отчётоша мо шумо дам хебо прямой эфирда кушода нишон метиҳем бе ягон ҳилаву бе ягон найранг. Ҳар як тангае ки воридот мешавад ба ҳамун ассотсиатсияи мо ҳатман ба ёрдами муҳоҷирони тоҷик сарф мекунем. Дуюм равияш бошад, ҳозир дар Филаделфия як бародари тоҷик кати ҳамсӯҳбат шудем, либосҳои кӯҳна, чизҳои кӯҳнотон бошад. Кӯҳна ба чӣ маъно? Америка давлате аст ки одам тез фарбе мешавад. Либосҳо майдагӣ ки кард ҳатман напартоем, оварда якҷо склад мекунем дар Нью Йорк ва ҳаракат мекунем дар дигар штатҳоям кунем. ҳозир агар хато накунем дар Филаделфия ба фикрам ҳаст. Агар гӯш кардаиста бошен ҳамин интервю комментария манам, илтимос ман бо як бор дигар дар тамос бурен. амина як кор карда дар дигар штатҳоям мо ҷорӣ карданем, то ин ки либосҳои кӯҳнаву чизҳои кӯҳна ҳатто ҳаст бародарое ки мошинои кӯҳнашона ба ҷои фурӯхтан метавонанд ҳамин мода хайр кунанд. мо ҳаминҷа бародарода тақсим кунем. оилое ки нав омадагиян муҳтоҷи ҳамин чизҳоям мо тақсим мекунем. ин буд дуюм соҳамон. ва сеюм соҳаи мо кушодани масҷид. Барои кушодани масҷид бошад, алоида мо як збори дига худо хоҳад сар метиҳем. ҳозир ки корумам камтар осонтар шуд, як дусе ёрдамчӣ гирифтем, корумона пеш бурдестем. худо хоҳад рӯзои наздик навигароя интизор шавем, бетараф набошед. агар хай медонед аматон масҷид ки кушода кишид, дар инҷо бародароян ҳастанд, шерои нарам ҳастанд ки мебиёянд амҷа ҳатто худшон телефон карда гуфтанд ака шумо ҷоя гирем, сохтмонуш дар калаи мо, яъне ки дарунужда чизе ки ремонтай свет, хай масъалаи электрикӣ мушкилӣ нест. Имрон бо гурӯҳи бачаҳои тоҷик омада ёрдам мекунанд. аз ҳамин ҳисоб ҳама вақт дуогӯ бошед дар ҳаққи мо, насиб бошад ақафои гап пап нашавем. фақат пеш ҳамқа мо планҳои калон дорем. мумкин рӯзои наздик бо соҳиби ҳамун диаспораи тоҷик американ диаспора номаш, бо ҳамун соҳибошон ҳамсӯҳбат шудем ва ё берун аз кишварам омадан. агар мо ҳамсӯҳбат мешем, мо ҳамин чиза нуқта мемонем, ҳамун ширкатамо мегирем, яъне ки тоҷик американ диаспора мешавад. акун диаспора гуфта камтар ин калимаи ҳамаи шумо медонед, диаспора ин камтарак фаъолияташ ки хеле вазбин аст. мо уҳдадория ҳозир наметавонем ба каламон гирифтан, барое ки дар бари ман ҳозир одам камтар зиёдтар шавем. ҳозир 400-500 та бачаҳое ҳастанд ки ҳеҷ вақт суханои мо заминда нахоҳанд монд. ёрдами ҳамно мераса ҳатман, лекин ҳамин организатору менеҷеру ин чизошда кам танқисӣ кашидаистем, барое ки ҳамамон медонем ки дар Амрико зиндагӣ ҳар як одам бояд покриват кунад, агар тонем бо маоши муайян тием. ҳамин кора мо мақсад планомон ҳаст, кашидаистем. мо ба ҳамин ягон як моҳ вақт тием, худо хоҳад. бародарое ки ширкатҳои калон дорем, шумо илтимос мекунем вақти налоготона супоридан, ҳам налоготона як хол карда мода хайр кунем. ин ширкат умедворам ки не налагооблагаемие, барои мо письмо мекунем ки шумо барои хайр, барои ояндаи муҳоҷират дар Амрико, барои ёрдами муҳоҷирони тоҷик, барои баланд бардоштани сатҳи гапзанию сатҳи рафтору тарбияи муҳоҷирои меомадагӣ
маблағ гузаронден мо шумо да квитансия ҳама чизотона метем барои ҳамин камтар саросима нашавем аз мо як аз тарафи шумо як хайр мешад ин пулотон ягон ҷо гум намешад дилпур бошед ана ҳамқа гап боқӣ ҳама каса дар панои Аллоҳ бошад ягон фикр ягон ёрдами шумо расад агар ҳатман дар таи комментария нависем мо ҳама вақт ёрдами шумо да тайёрем любой чизе ки шумо дар равон мекунем худо хоҳад як ё ду тоҷики дигара ёрдамаш мерасад боқӣ дар панои Аллоҳ бошед ҳама каса аз Ню Йорк ман Парвиз бай бай